ассалому алайкум, тамошобинони канали бизнес ва пул. Умедвор ҳастам ки ҳамаатон хубу саломат ҳастед. Инак имрӯз бизнесе ки мо ба шумо маълумот медиҳем, ин бизнеси чорво, яъне чорвои калон, аниқтараш буқа маълумот медиҳем. Дар бораи буқа хотиррасон менамоем. қабл аз шурӯи мавзӯъ ба канали мо яъне бизнес ва пул обуна шавед ва лайкро фаромӯш накунед, то аз наворҳои нави мо бехабар намонед. ва агар дар раванди навор ҳангоми сухан гуфтан ба ягон иштибоҳот роҳ додем, узр мепурсам. биёед акнун оғоз мекунем. се омиле ҳаст ки барои рушди чорводорӣ муҳим аст. Инҳоянд: таъмини хӯрока ва риоя кардани технологияи дуруст хӯрондани он. ин чӣ гуфтани гап аст? Яъне шумо агар бизнеси буқа карданӣ бошед, ҳатман аз ин омил истифода мекунед. барои додани хӯрок шумо аввалан зот, яъне кадом зот аст, инчунин сину солро ба назар мегиред ва ҳолати физиологии чорворо ба назар мегиред. яъне мебинед ки чорвое ки шумо нигаҳубин мекунед чӣ гуна аст, хароб аст ё фарбеҳ аст, ҳолаташро мебинед. ҳамчунин меъёри хӯрониданро ба назар мегиред. масалан, агар шумо буқае доред, дар аввал ҳатман хӯроке ки медиҳед бояд ғизонок бошад. ва дар бораи таркиби хӯроки буқа баҳтар мегӯем. аз хотир набароред ки хӯроке ки ба буқа медиҳед саривақт бошад, яъне соати муайян бошад. масалан, шумо саҳар хӯрок доданӣ ҳастед, бояд соатро интихоб кунед ва бо ҳамон соат ҳар рӯз хӯрокро диҳед ва бегоҳ ҳам чунин корро иҷро мекунед. масалан, саҳар агар соати 7:50 диҳед, баъд ҳар саҳар дар ҳамин соат ғизояшро бояд диҳед ва бегоҳ ҳам чунин ва меъёр бошад, вобаста ба хӯрдани буқаро мебинед ва баъдан марҳила ба марҳила зиёд мекунед. масалан, агар шумо дар аввал 2 килограмм хӯрок медодед, яъне 1 килограмм саҳар, 1 килограмм бегоҳ, ҳаминро оҳиста оҳиста зиёд мекунед, яъне 4 килограмм, пас он 6 килограмм, боз 8 килограмм, ҳамин хел зиёд мекунед. баъд дар инҷо хӯриши буқаҳоро мебинед ки чӣ гуна онҳо хӯриш доранд. ин асосан барои шахсоне ҳаст ки дар муддати муайян, масалан 2 моҳ, 3 моҳ ё 4 моҳ буқаҳоро нигоҳ мекунанд ва баъдан мефурӯшанд ва боз буқаҳои нав барои парвариш мегиранд. ногуфта намонад ки барои чунин бизнес хӯроке ки ба буқаҳо дода мешавад, ин ярмаи ҷоримака, сабуси гандум, кунҷора, агар хоҳед камбикор ва инчунин намак дода мешавад. коҳ ё алаф дар чунин ғизо илова накунед, хубтар аст. танҳо дар нисфи рӯзӣ камтар алаф ё коҳ додан мумкин. усуле ки мо гуфтем, ин дар шароити хона барои вазнгирии буқаҳо гуфтем. дигар усул ин дар чарогоҳ мебошад. дар ин усул буқаҳо худашон бо даҳони худ хӯрокро ёфта истеъмол мекунанд. ин усул камхарҷ аст, лекин вазнгирияшон нисбати нигаҳубини дастӣ кам ба назар мерасад. бештари мутахассисон буқаҳоро ба айлоқ мефиристанд ки дар он ҷо буқаҳо худашон бо даҳони худ хӯрокро истеъмол мекунанд. аз парвариши буқа албатта фоидаи хуб мемонад дар он ҳолате ки саршумори он зиёд бошад. вақте ки шумо вақтро масраф мекунед барои 1 ё 2 буқа, ин он қадар шояд фоида наорад, лекин агар шумо оҳиста оҳиста саршумори онро зиёд мекунед, албатта фоидаи хуб аст. бештари мутахассисон мегӯянд ки аз як буқа дар як моҳ 500 сомон, 800 сомон, 1000 сомон фоида овардан мумкин аст. дуюм омиле ки барои рушди чунин чорво мусоид аст, ин парвариш ва нигаҳдории зотҳои маҳсулнокияшон баланд, яъне ба истилоҳ парода. аслан дар кишварамон айни ҳол зотҳои симентал, абердин ангуси, қазоқский белгалов, герефорд ва ғайра парвариш карда истодаанд. зоти симентал айни ҳол ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Росия парвариш карда истодаанд. говҳои чунин парода то 550-650 килограмм вазн мегиранд ва буқаҳояш то 900-1 килограмм вазн мегиранд. қадди буқа 1 метр 60 сантиметр ва говҳо бошад 1 метр 50 сантиметрро ташкил медиҳад. буқачае ки аз модараш таваллуд мешавад, вазнаш то 40 килограмм аст ва гусолаи мода бошад 35 килограммро ташкил медиҳад. вазнгирияшон бошад дар ҳолати хуб хӯрондан дар як шабона рӯз 1 килограмму 200 грамм мебошад. парвариши чунин буқа аз манфиат холӣ нест. зоти абердин ангус чунин зот ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Росия дида мешавад.
гусолаи нав зоидашуда вобаста ба ҷинсаш 22-28 килограмм вазн дорад. гусола на бо мурури рӯз, балки бо мурури соат калон мешавад. дар синни 6 моҳагӣ ба вазни 180 килограмм мерасад. дар як шабонарӯз чорвои зоти мазкур метавонад 1 килограмм ё бештар аз он вазн гирад. вазни чорвои болиғ яъне ки говҳо то 550 килограмм ва барзаговҳо то 950 килограмм вазн мегиранд. вазни барзагови болиғи бурдоқӣ метавонад ба 1 тонна расад. қадди буқаи чунин зот 125-130 сантиметр ва моддаговҳояш бошад 120-125 сантиметрро ташкил медиҳад. қазоқский белгалов чунин зот буқачаҳояш вазнашон 800-900 килограмм ва максимална то 1 тонну 100 килограмм, 1 тонну 300 килограмм ва моддаговҳояш бошад 480-520 килограмм ва дар ҳолати максималӣ то 520-586 килограмм мебошад. гусолааш ҳангоми аз модар таваллуд шудан 27-30 килограмм аст. дар 8 моҳагӣ 220-240 килограмм вазн мегиранд. қадашон то 1 метру 23 сантиметр, 1 метру 25 сантиметр қад мекашад. дар як шабонарӯз чунин парода аз 800 грамм то 1 килограмм вазн мегиранд. дигар парода ки дар кишварамон парвариш мекунанд ин герефорд мебошад. вазнаш вобаста ба минтақаҳо гуногун аст ва 850-1 тонну 300 килограмм вазн мегирад. қадаш то 1 метру 25 сантиметр аст. гусолаи навзодаш ҳангоми таваллуд шудан 26-34 килограмм вазн дорад. вазнгирии буқаҳо дар як шабонарӯз беш аз 1 килограммро ташкил медиҳад. акнун яке аз буқаҳое ки калонтарин аст маълумот медиҳем. буқае ки дар австралия аст, чуно ки дар навор мебинед, ин буқа қадаш қариб 2 метр аст, аниқтараш 1 метру 94 сантиметр ва вазнаш 1 тонну 400 килограмм аст. вай бо лақаби никерс машҳур аст. ин буқа аз пародаи голштейнский ҳаст. сеюм омиле ки мехоҳам ба шумо хотиррасон намоям, ин солимии чорво мебошад. дар сурати пай дар пайи касалиҳо маҳсулнокии чорво паст шуда дар баъзе ҳолатҳо ба талафоти чорво оварда мерасонад. бо мақсади пешгирии касалиҳо гузаронидани чорабиниҳои бойторӣ зарур аст. ҳангоми дучори касалиҳо шудан бояд саривақт дороҳои лозимаро додан мумкин аст. қабл аз анҷоми навор ба шумо тавсия менамоям ки воқеан агар шумо ба парвариши буқа машғул шудани ҳастед, аввалан беш аз 20 мутахассисро пурсон шавед, маълумотҳои заруриро гиред, баъд оғоз кунед. ташаккури беандоза барои он касоне ки навори моро то охир тамошо карданд. худо ҳофиз.